омодагиҳо ба парад ё раҳпаймоии ҷашнии рӯзи шукргузории фурӯшгоҳи Мейсис дар шаҳри Нью-Йорк 1 сол идома кард. Ин ҷашн миллионҳо тамошобин дорад. 8000 нафар дар раҳпаймоии идонаи Нью-Йорк иштирок мекунанд. 3.5 миллион нафар дар кӯчаҳо ва 30 миллион кас аз телевизион тамошо мекунанд. Имсол 22 минбари сайёр, 11 оркестру чандин гурӯҳи мусиқӣ, инчунин 17 қаҳрамони афсонаҳо ба шакли пуфак ҳунарнамоӣ мекунанд, ки баландиашон то 6 ошёна мерасад. имсол фурӯшгоҳи Мейсис иҷоза дод, ки аз ҷараёни омодагиҳо ба ҷашн ҳам мушоҳида кунанд. мо аз омади ид хабар медиҳем. Бо ин раҳпаймоиву пуфакҳову ороишот мехоҳем, ки як афсонаи хурдеро барои мардум тақдим кунем. гашти идона аз шаҳри Нью-Ҷерси шурӯъ шуда вориди маркази шаҳри Нью-Йорк мешавад. анъанаи ҷашнгирии рӯзи шукргузориро Мейсис расо 100 сол пеш дар соли 1924 шурӯъ карда буд. фурӯшгоҳ исми худро бо ин ҷашни маъруфи мардумӣ пайванд додааст. дар фарҳанги амрико чунин маросимҳои қадимӣ хеле кам ҳастанд. паради идона дар ин давраи пешрафти фановариҳо боз ҳам барои бисёр муштариҳо як ҷашни мақбул ва писанд аст. Мейсис хароҷоти ташкили ин ҷашнро фош намекунад, вале ҳисобҳои тахминӣ аз харҷи 13 миллион доллар дарак медиҳад. ин тӯҳфаи мо ба шаҳри Нью-Йорк ва кишварамон аст. мисли ҳар дигар тӯҳфа нархи он пинҳон мемонад. тамошобинони ҷашн мисле ки худро як бахше аз муштариҳои Мейсис эҳсос мекунанд. идҳои мисли ин таърихи тӯлонӣ доранд ва барои қавитар шудани муносибатҳои оилавӣ мусоидат карда як бахше аз фарҳанги умумӣ мешаванд. дар аввали раҳпаймоии ҷашнӣ мурғи марҷон ва дар поёнаш бобои барфӣ дида мешавад. паёмаш ҳам ин аст, ки дар кишвар марҳилаи идҳои муҳим ва давраи харид шурӯъ шудааст.